علیکم مرحبا. و علیکم سلام. چی می‌خواستید؟ کافی چی خرید کردم؟ کاپوچینو. کاپوچینو. خب. مرحبا جان، کافی شما تاش چند میشه؟ 15 سوم. مرحبا. سلام. مرحبا. муҳоҷири тоҷик ба ӯ умри дубора бахшиданд. Як рӯз аз муҳоҷирон навраси русро аз ғарқшавӣ наҷот доданд. ҳодиса шоми дирӯз дар шаҳраки Яблоновский ҷумҳурии Абиер. дӯсти ту Путин, дӯсти беҳтарини ман ҷаноби олӣ. HM Records. Y'all listening to a trio bigger beats. дӯсти ту Путин, дӯсти беҳтарини ман ҷаноби олӣ. миллати ман ба таърихи боеш дар ҷаҳон меша ғолиб. дӯстете лидери сол, дӯсти ман лидери аср. дӯстете қатъи дӯсти ман дӯстай ихел гирем да асл. дӯстете пушкин боша ака дӯсти мара медонӣ ки рӯдакӣ ты ба каша мо ба ширчой калон шидем ай кӯдакӣ. ширини тут ба ҷои қанд, гапи рост ба ҷои фанд. мораи кӯдакӣ нишон медодана да гӯшмон бо мехондам пант. мезади питса мо вақт мезадем самбусаи алафӣ. мода бобои хидмон афсонавӣ тада бобои барфӣ. тада красная шапочка мода базаки ҷингила по. мораи лидер мо маъламай ки мо паҳлавонем гуфти гапо. тада йогурт мода чака тада гатсалов мода ҷага. тада сарат мон шляпа мода да мода тоқи чакан. филип киркоров реп да баста сангали мирзо реп да баха. лада сиданта озодона ма мегзарам бахар. барои Доналд Трамп ҳеч ка нахондак Трамп. и таъриф кини нест просто рости гап. биё бин брато бодира биё бин брато зодира. тоҷикистон шаҳри душанбе брат столица мира. крутов оши палов маска фатир шакаров чакани кулоб дарай варзоб атлас адрас дарай камаров. ай панҷакен то мурғоба ай шаҳри хуҷанд то кулоба. ҳама якдин як тамаддун ранги тоҷик дар ҷаҳон камёбай. ма тоҷикам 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 ма тоҷикам